عدد автомобили сабукравӣ тамғаи Нива ва 1 عدد автомобили яхдондор барои филиали маркази иммунопрофилактика дар вилояти Суғд ба ноҳияҳои кӯҳистони Масчоҳ, Панҷакент ва Айнӣ тоҳфа гардид. То ин дам танҳо 1 عدد аз ин гуна автомобил дар вилояти Суғд ба мардум хизматрасонӣ мекард. Дорвориҳое ки барои иммунизатсия истифода мебаранд бояд дар ҳарорати яхела нигоҳ дошта шавад. Аз ин лиҳоз ин иқдом бо ташаббуси ҳукумати кишвар барои саривақт расонидани иммунизатсия роҳандозӣ гардид. Автомобили калони яхдондор барои ваксинаҳоро аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд овардан пешбинӣ шудааст. Ин имконияти бештареро барои дар вақти зарурӣ дастрас кардани ваксинаҳо медиҳад. Созишвориро барои ин автомобилҳо Маркази ҷумҳуриявии эпидемиологӣ ва Вазорати тандурустӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таъмин мекунанд. Мошине ки шумо дидед, мо боз ҳаст контейнерҳои махсус. Мегӯем ки термосумка ё контейнери ки махсус ки аст, дар ин ҳам бо ваксинаҳои ҷокара мо ноҳия ба ноҳия дастрас мекунем ки бояд мо донем ки ваксинаҳо ҳастанд ки аз хунукӣ ҳасос мебаранд ё вайрон мешаванд ё ин ки аз хунукӣ. Анакун мо метавонем бо як ҳарорати мӯътадил ин ваксинаҳоро ба нуқтаҳои иммунизатсиякунӣ дастрас кунем. Ин албатта ёри калон аст. Хурсам Мурод Ҳакимов аз шаҳри Панҷакент барои гирифтани автомобил омад. Мегӯяд ки сокинон воқеан ҳам ба ин гуна хизматрасонӣ ниёз доштанд. Мин баъд гузаронидани иммунизатсия дар вақти зарурӣ ба иҷро мерасад. Зеро техника кори онҳоро осон ва роҳашонро кӯтоҳ мекунад. Аз дастгирии ҳукумати кишвар изҳори сипосу хушнудӣ кард. Дар вилояти Суғд 18 маркази иммунопрофилактика амал мекунад ки дар ҳамаи марказҳо ройгон хизматрасонӣ карда мешавад. дар ҳудуди пойгоҳи гардишии локомотиви Хатлон ки солҳои қаблӣ барои таъмини кормандон ба муҳасилоти тару тозаи барвақти гармхонаи доимамалкунанда фаъолият мекард, давоми якчанд сол аз фаъолият боз монда буд ва бо беҳтар гардидани фаъолияти пойгоҳ ҷамъияти меҳнатӣ ин гармхонаро ки масоҳаташ 10 содиқ мебошад дубора мавриди истифода қарор дода, акнун соли дуюм аст ки аз он ҳосили якчанд намуди сабзавот ва хӯришҳоро ба даст меоранд. таъмини ҳарорати мӯътадили гармхона тавассути истифодаи ангиш бароҳ монда шуда системаи обёрикунӣ бошад тариқи қатрагин мебошад ки чунин усул ба гуфтаи мутахассисон барои рӯёндани ҳосили дилхоҳи босифат мувофиқ аст. Кормандон дар вақтҳои холигӣ дар ин гармхона машғули кор гардида баҳри таъминоти худ сабзавотҳои гуногунро кишту парвариш менамоянд. пойгоҳи гардишии локомотиви Хатлон дар ин асоси аксарияташ машинисон ва ёрдамчуни машинисон кор мекунанд. Дар вақтҳои холигӣ дар ин ҳамин гармхонае ки дар ҳудуди ҳамин корхона ишғол дорад, омада дар ҳамин гармхона кор мекунем. айни замон бодирингу помидор, карам ва дигар кабудиҳо дар гармхонаи пойгоҳи гардишии локомотиви Хатлон нашъунамои хуб дошта, аллакай дар як қисмат ҳосил пухта расидааст. тавре масъулон иброз доштаанд, зироатҳо дар гармхона дар чанд марҳила шинонида ва парвариш меёбанд ки ин омил барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ мусоидат менамояд. бахшида ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи ба номи Мир Саиди Али Ҳамадонӣ таҳти унвони якҷоя ҳал мекунем аксияи ҳизбӣ доир гардид. дар ҳошияи дастури супоришҳои асосизори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади беҳдошти шароити зист ба 10 нафар шахсони имконияташон маҳдуд кӯмакҳои яквақта ки аз маводҳои ғизоӣ иборат буданд супорида шуданд. сипас роҳбарияти Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон иштирокчиёни аксияро ба корҳои ободонию бунёдкориҳо даъват намуданд. дар ҷамоати деҳоти Меҳнатобод дар деҳаи Меҳнатобод бо иштироки зиёда аз 100 нафар иштирокчиёни аксия роҳҳои маҳаллӣ сангфарш карда шуданд. аксияи ҳизбӣ бо ҳамоиш бо иштироки намояндагони ҳизб, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, шӯъбаи маориф, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, бахши кор бо занон ва оила, ихтиёриён, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо ҷамъбаст гардид. аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд ки сокинони ноҳия бо ҳисси баланди миллӣ, худшиносиву худогаҳӣ, ватандӯстиву ватанпарварӣ ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистонро дар сатҳи баланди омодагиҳо истиқбол менамоянд.
давоми солҳои охир масъулини мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри леваканд барои фароҳамсозии шароити арзандаву истироҳат ба сокинону меҳмонон тадбирҳои муҳим меандешанд. Бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва ҳиссагузории сокинону соҳибкорон таъмири боғи фарҳанги фароғатии шаҳри леваканд оғоз гардида ҳамзамон идома дорад. Ба иттилои расида барои навсозии боғи мазкур ҳудуди 1 миллион сомонӣ масраф хоҳад шуд. Боғи фарҳангии шаҳр ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ набуд. аз ин хотир масъулин тасмим гирифтанд ки дар якҷоягӣ бо сокинон ва соҳибкорон боғро бозсозӣ намоянд. соҳибкорони саховатпеша ба хотири таъмини шароити хуби истироҳату фароғати сокинон ва меҳмонон дар боғи фарҳанги фароғатии шаҳри леваканд насби аттраксионҳои замонавиро ба нақша гирифтанд. бояд гуфт ки дар баробари фароҳам шудани шароити хуби истироҳату фароғат ба шаҳрвандон ҷойҳои нави корӣ таъсис дода мешавад ки ин дар коҳиш додани шумораи бекории миёни сокинон мусоидат менамояд. воқеан саҳми соҳибкорон дар корҳои ободониву созандагии мамлакат бузург аст. ҳамчунин бо дастгирӣ ёфтани чунин ашхос рӯз то рӯз ҳамкории бахши хусусӣ бо мақомоти маҳал вусъат меёбад. корҳои созандагӣ ва ободонӣ дар шаҳри леваканд вузъати тоза дошта масъулин талош доранд то шароити арзандаи зиндагии сокинон таъмин шуда 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд ва бо дастовардҳои бузурги меҳнатӣ истиқбол карда шавад.